рустами эмомалӣ баъд аз бориши барф баъд аз ҳолатҳои бисёр душвор ба шаҳри душанбе хиёбонҳо дидан кард. Дастур дод. Чӣ дастур дод? Чӣ дастур дод? ин ганг чӣ дастур дод? ҷое навиштен, ҷое садош аз барои селфигирӣ, барои аксгирӣ буромад яхша нишон дод. Тамом дастури ин бояд рӯи варақ боша, рӯи навор боша. Бояд ҳар қадам ин нафар бояд ки барои мардум огоҳ боша ки ин чӣ дастур дод. Мардум бидона оянда кия бояд интихоб бикунад. дастур дод. Чӣ дастур дод? Ина 4 мусафеди пирхари дигар дар гирди ҷамъ кард ки хонаҳои ҳама ин свет дорад. Ман шак надорам ки хонаҳои ҳама ин қувваи барқ дорад. Қувваи лимити дуздӣ дорад аз ҷойҳои барқ, махсус хонаҳошон қувваи барқ дорад. Ягом тиё раиси ноҳия аст, муовини раис аст. 4 та раиси ноҳия бошад, 3 та дигар муовини ҳамин Рустам аст. хонаи ҳама ин барқ дорад. ин чӣ дастур додааст? Ин чучула чӣ дастур додааст? Савол инҷост. Чӣ дастур додааст? ягом чӣ? ҳатто ино худшон омадан дар ин пеши корхонаҳошон, ҳатто ҳамун қадри худшон, ман агар раис бошам, ман агар масъулияти шаҳр бардошум боша, аз дафтари кори худам шурӯъ мекунам ки пеш аз кор омадан бояд саҳни ҳавлӣ куллан тоза боша ва тамоми дар баробари ин тамоми хиёбонҳои марказӣ бояд тоза карда шавад. мефаҳмед? гӯё инаке хеле ғамхорӣ карда дили барф да бечора набудани масъулият аз як ганг натонистен. дар таъриф ман маъзарат мехоҳам. риди ба андозаи бардоштани як нафари мутахассис, донандаи забони олмонӣ, забони инглисӣ, забони русӣ, забони хитоӣ, забони бангладешӣ, забони перугӣ, забони антарктида, забони гуфти ҳамун Раҳим Ғармӣ ки ба андозаи бардоштенаш ки Аббоси Ғармӣ як Аббос аст дар интернето. ҳоли имрӯза таҷрибаи кориша мо дидем дар як борони барф. дуди печкаи мардум мутахассис будан ин ганга нишон дод ки чанд қадр мутахассис будааст. ман ҳафтаи гузашта барои ин як ҷои хуб корӣ додум, аммо ғалат кардам. инсон дар ҳамун корош баъзе иштибоҳҳое мекунад. фермаи мирғ донтеяк бояд шаванӣ. вақте ки мебинӣ ҳамуна бо чанд мирғ аги руснагию аз ҳамун бебарқӣ мемера ба фикрам. ҳоли ира би дастур додааста ки ин дастури наёкшана ҳамин сару формулаи ҳокам ҳамин пула ин шапкаи худаш $300-400 места. нёко задааш шалғара кайф ҳамин ақлор натамиз задааш сер задаган сар дар кафеи гармак мошинои люкс мерседесо BMW лексусои 570 хати омадан пеши кабинет чахшон модан ҳамиҷаи чучуларо гуфтан роз месаҷ раис мебиё. раис мебиё як қатон мехад талов мекунам мегзара мера 4 акси дига мегирем. мардум да мебиё ки Рустам Эмомалӣ дар кӯчаҳои Душанбе буромад ба андозаи сахт гап зад ки ку гап зана. ман мешидам, ман меомадам онаи ёра нишон медодам ин раисои бемасъулията. дар ҳамун ҷа сару формаша мебардам, аризаи истеъфоша менависам, либосои беошни деошни мепӯшонам, мегуфтам бура раҳрӯӣ ки саг. як ҳафта бояд хиёбони марказиро бурӯвӣ ваилло агар намерӯвӣ дар қатли ин нафар шумо гунаҳгорин. ҳама бояд мутобиқи суд, мутобиқи додгоҳ бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. аммо омадан ё саго ягон масъулият анҷом надод. ноҳияи Фирдавсӣ сухтор, ноҳияи Шоҳмансур, Фирдавсӣ Шоҳмансур раисиш кадом аст? кадомаш ҷавоб дод? дар марги ӯ тифлако кадомаш ҷавоб дод? раисои қувваи барқи ноҳия, муовинои раиси қувваи барқ кадомаш ҷавоб дод? ягомташ. ира мегирем.